ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. имрӯза навори мо сар мешавад аз берун, аз дуруни маршрутка. дӯстони азиз, ман сини шаҳр рафта истам, почта мерам. чанд хоҳаром дар ватсап навистанд дига видео намекунӣ гуфта, барои ҳамин хостум имрӯз як навор тайёр кунам баҳри шумо дӯстони азиз. ман дута интернет да интернет магазин яъне тоҷикои хидмонда ана чӣ кардам, бор заказ кардам дӯстони азиз. куртора ман нишон дода будам. ай худи Новосибирск мада 5 рӯз да борам расид омад. ана ай Москва боша, ай Зайнаб лайф заказ кардам. бовар кунен қариб 12 рӯз да омад. ман дига гӯшма кашидам, ай ягон интернет магазин заказ намекунам. ана бикунамам ай ҳавай шаҳноза мекунам лавозимоти рӯзгор. ана беҳад духтари хоксорай фан намекуна. 7 март, 8, 9 март 3 рӯз ман навистам. ақаллан мисол як калима наменависа ки мақсад ана ман чека бор ароӣ кардам. ина чекаш гуфта, ақалла чека ҳама хел мада ароӣ накард. ҳоли бовар кунен ҳамаи навистагиош, ҳамаи голосоша дорум. ана видеои оянда да ба фикрам мемонам. тарзи гапзанӣ бо клиент чӣ хел мешава. ана мемонам як бор худтон гӯш кунен дӯстони азиз. чӣ хел қатъи ман гап зад, бовар кунен ман ҳуш-пушим рафт. барое ки савдогар бояд қатъи клиент муомилаи хушрӯ куна. хела гапҳои дағал зад мада. ана 1300 сими қатъи ман бой намешам, хел намешам. ина ҳамин жакета ман заказ кардам дӯстони азиз, 1300 сим. беҳад бораш соз омад. ман фикр кардам ҳоли мада дига бора роӣ мекуна бар қасди ҳамин ҷанг кардагимон. рости гап ҳаёте ки дорум ман дигар айвай заказ намекунам ва ҳамин апа хоҳарое ки мара тамошо мекунанд шумодам тавсия наметиҳам дӯстони азиз. як хабари хуш баҳри шумо дӯстони азиз. имрӯз шавҳари ман шав мерасанд, иншааллоҳ раҳкӣ кардагиянд. даиҷа боша ҳози ҳамроҳи шумо торти черепаха тайёр мекунем. барои мо чӣ даркорай? 6 дона тухм, 1 стакан шакар, 2 стакан орд, 1 қошуқча сода даркорай дӯстони азиз. барои кремаш бошад дӯстони азиз, 1 сатилча сметана гирифтам ва 1 стакан сахарная пудра даркорай. агар ки сахарная пудра набоша 1 стакан шакар медозем ва барои ороиш шоколад даркорай. пеш ман аз интернет магазин Instagram Муслим распродажа бор заказ мекардам дӯстони азиз. беҳад занаки хубай, ана ба фикрам доғистони ҳай. ай ҳамо бор мегирифтам. ба рости акун молодая мама рекламаш карда буд. ҳавай жакета хай молодая мама да навистам, ҷавоб надод. ба гирифтам Зайнаб да нависондам. ба Зайнаб ҷавоб дод. то агар заказа гирифтана беҳад хушрӯ гап мезана. баъди ки заказа мегира рости гап дига на ҷавоб метия, на смс мора мехона, на чека роӣ мекуна. агар не хай ҳазор гуфти вай ки 1300 сим вай да пул набудаю, лекин ма да пулай. рости гап моям савдо кор кардагием. ман 7 сол магазин да савдо мекардам. агар 100 настроение набошам бояд қатъи клиенто хандида хушрӯ муомила кунем, барое ки клиент всегда прав гуфти ҳамин рӯзҳо. ана барои ҳамин бояд клиент қатъи хушрӯ муомила кунӣ. ана хушрӯ муомила кунӣ бо дуюм бора ҳавас карда мисол рафтор та мебинам, бо бор заказ мекунам. ин фикри шахсии ман ки тарзи гапзаниро қатъи клиенто соз кунам. пеш аз ҳамин и карати рафтагим почта рафтам. баъд гуфтам ки дар номи ман гуфтам ана бор омадагӣ ҳастай, хай ном фамилия ма гуфтам, дидан гуфтан ки нестай. баъд рости даромадам ютуб, а ютуб номерои шавҳарша гирифтам.
ана шавҳаршай кишай ман намедонам умед гуфтагиай амҷо нависондагиай ҳавая занг задам ана беҳад мефаҳмидагӣ одам будай ба гуфт ки ози ман ина почта рафта истам гуфт ози ман даниётам мегирам чека мегирам рӯӣ мекунам ним соат амҷа бест рости гап истодам ним соат дига занг назад гашта занг задам ана гуфт ки зани ман гуфт ана да чӣ чӣ мен рӯӣ кардай аку дуруға биненда бораку тамоман рӯӣ кардагӣ набуд баъде ки ман гуфтам да ютуб мепартом голосора ҳамара баъд ана гуфт ки ози гуфт ман бора аюҷа вазорат мекунам гуфт баъд гашта шумо да оформид мекунам гуфт ва ростӣ бегаҳда гуфт ман чека мепартом рости гап бегаҳда леки чека мада партов шавҳараш худаш не худаш мада ваъда дод леки 2-3 рӯз бо гумшида рафт дига напартов барои ҳамин хай рости гап дига дар бораи вай гап намезанам ана дига бор заказ намекунам гап намезанам не бор заказ намекунам гӯшома кашидам аи тоҷикои хидмон 100 бор амин доғистониҳо ана чечено хубанд ки честнианда ягон бор дағалӣ намекунанд бо то омадани бора мепурсанд бо агар мисол раҳмат бора гирифтам гуфта менависен дарава вай ҳамара скриншот мекунад барое ки одамо бовар кунанд дар инстаграмаш мемона беҳад духтари хубай ҳавай эмелия оли насиб кардагӣ бошад дига фақат ай ҳамон заказ мекунам даиҷа бошад дӯстони азиз хостум торти черепаха тайёр кунам ва ман гирифтам шоколада дар дуруни як стакан гирифтам ва авай салафанаш қатӣ дар микроволновка мондам 3 минут дамондам рости гап ба хона омадам чӣ коре карда иста будам ки мерам мебинам ҳамаи ҷо дудай ана шоколадҳо ов шидай пакетҳо ов шидай сипсия шидай рости гап баъд магазини светофор рафтам давида карда ана шоколад наёфтам плиточный барои ҳамин рӯша ман ана чӣ қатӣ посыпка қатӣ украшать кардам ҳамин рӯз ман соати 5 саҳар хестам ай хурсандима ки шавҳарам мебиёянд гуфта хестам якум аввал торт тайёр кардам ва баъдан орзиқ кулча баъд самбуса тайёр кардам хомшӯрбо дохта мондам майда майда ҷӯшида истай ҳоли саволое мешавад ки барои чӣ орзиқ ай ватан чӣ накардан рости гап қайсингулам гуфтанд ки ман ана нонои чакдонӣ мепазам орзиқ мепазам ба чакчакат рӯӣ мекунам ана рости гап ман напазен ягон чӣ гуфтам барое ки ман нон намехӯрам ба гуфтам бо тимболи шавҳарам меравад дар хонаи мо дар хуҷанд 2-3 рӯз меиста ҳамаи чӣ ганда мешавад гуфтам аминҷа да ман ҳамаи чира худам мепазам рӯзи омадани шавҳарам гуфтам барои ҳамин қайсингул ман намондам ки мисол орзиқу кулча пазанд даиҷа боша орзиқҳои маам тайёр шид дӯстони азиз беҳад бефара шидам рӯзи дуруст ман дар кухни пухтупаз даиҷа боша ина орзиқакҳои маам тайёр шид инаи кулчаҳак пухтам ана нон ва самбуса кардам дӯстони азиз ина кулча самбусао ман ҳамара пухтам гирифтам дӯстони азиз то наворҳои оянда аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад.